Салом бинандагони азиз, барномаи Ахбори Озодиро бо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон манзури шумо мекунем. Имрӯз панҷшанбе, 8 июл, Абдулло Ашруф ҳастам ҳамроҳатон. Ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои барномаи имрӯз. Нерӯҳои ҳукуматии Афғонистон исрор меварзанд, ки толибони силоҳбадастро аз дарвозаи шаҳри Қундуз берун андохтаанд. Дигар душман тавоноӣ надорад, ки дар муқобили мо истод шавад, ба ҷуз аз инки фарор мекунад, мурдаҳояш дар рӯи сарак мемонад. Баъд аз дастури шаҳрдории Душанбе барои эмгузаронии саросарӣ, шумораи сокиноне, ки довталабона ваксина гирифтанд, бештар шуд. Ҳамарӯза онҳо дар минтақаҳо, чӣ хеле мо дар болои қайд кардем, дар ташкилотҳо, корхонаҳо мардумро, аҳолиро ба ҳамин ваксина фаро мегиранд. Хавфи сирояти COVID-19 монеи ташхису табобати саривақтии занони ҳомила дар Тоҷикистон шудааст. Мақомот дар Тоҷикистон мегӯянд, ки то кунун ҳудуди 1400 нафар паноҳандагони мулкиро аз Афғонистон пазируфтаанд. Ин паноҳандагон аз ноҳияҳои шимоли Афғонистон пас аз ҳамлаи силоҳбадастони толибон ба вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшони Тоҷикистон фирор карданд. Мақомоти вилоят мегӯянд, ҳадди имкон паноҳандагонро бо ҷои зисти муваққат ва маводи хӯрокворӣ таъмин кардаанд. Гузориши Мулло Раҷаб Юсуфӣ аз шаҳри Душанбе. Мақомоти вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон гуфтанд, дар пайи тасарруфи минтақаҳои назди марзӣ аз сӯи толибон беш аз 1000 паноҳандаи афғон ба қаламрави Тоҷикистон фирор карданд. Ба гуфтаи мақомот, ин паноҳандагон бо ҷои хоб ва маводи хӯрокворӣ таъмин шуда, гуфтугӯҳо барои дарёфти кӯмак идома дорад. Дар наворе, ки ҳукумати вилояти Бадахшон рӯзи 7 июл нашр кард, дида мешавад, ки паноҳандагон дар минтақаи марзӣ ҳастанд ва ба мошинҳо савор мешаванд. Дар навор гуфта мешавад, ки теъдоди гурезаҳо танҳо дар минтақаи Теми шаҳри Хоруғ 400 нафар ҳастанд ва онҳоро баъди 3 рӯз ба ҷои амн интиқол доданд. Ғолиб Ниятбекзода, сухангӯи раиси вилояти Бадахшон, ба Радиои Озодӣ гуфт, теъдоди умумии паноҳандагони афғон, ки ба Тоҷикистон фирор карданд, 1037 нафар аст. Тақдири минбаъдаи ин паноҳандагон феълан норӯшан аст. Маълум нест, ки онҳо дубора ба Афғонистон бармегарданд ё дар Тоҷикистон мемонанд. Мақомот гуфтанд, паноҳандагон дар ҷои амн ҳастанд ва ба хотири бехатариашон ҷои онҳоро ифшо намекунанд. Тибқи иттилои дарёфтии Радиои Озодӣ, бештари паноҳандагон дар шаҳри Хоруғ нигаҳдорӣ мешаванд. Дафтари матбуотии раиси вилояти Бадахшон мегӯяд, Ёдгор Файзов, раиси вилоят, рӯзи 6 июл бо намояндагони Комиссариати Олии Созмони Милал дар умури гурезагон ва ҳамчунин намояндагони хадамоти Оғохон оид ба макони зист мулоқот карда, масъалаи гурезагонро баррасӣ карданд. Тибқи иттилои як манбаъ, мавзӯи асосии вохӯрӣ дарёфти кӯмак аз Созмони Милал барои ёрӣ ба паноҳандагони афғон мебошад. Масъулини вилояти Бадахшон гуфтанд, онҳо барои қабули то 10 000 нафар аз паноҳандагон омодагӣ диданд. Ба ҷуз аз мақомот, инчунин намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ ҳам дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз сокинон даъват доранд, ки барои паноҳандагони афғон кӯмак ҷамъоварӣ карда шавад. Ҳарчанд ҳастанд бархе нафароне, ки мегӯянд, бояд Тоҷикистон дар қабули паноҳандагон эҳтиёткор бошад, чун мумкин аст, ки бархе аъзоёни гурӯҳҳои ифротӣ дар ниқоби паноҳанда вориди Тоҷикистон шаванд. Мақомот ба ин назарҳо ҳанӯз вокуниш накардаанд. Дар як моҳи ахир бештари минтақаҳои назди марзии Афғонистон бо Тоҷикистон ба дасти гурӯҳи толибон афтодаанд. Ҳарчанд мақомоти Афғонистон гуфтанд, ба зудӣ ин минтақаҳоро аз дасти ин гурӯҳ бозпас мегиранд. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Барот Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе. Арзёбии рӯйдодҳои Афғонистонро идома медиҳем. Пас аз чанд рӯзи ҳамлаҳои ғофилгиронаи толибон, нерӯҳои давлатии Афғонистон ба худ омада, дар якчанд вилоятҳои шимоли ин кишвар амалиёти низомӣ роҳандозӣ карданд. Аз ҷумла дар натиҷаи як амалиёти низомиёни афғон дар вилояти Қундузи ҳаммарз бо Тоҷикистон, силоҳбадастони толиб аз назди дарвозаҳои маркази маъмурии вилоят дур ронда шуданд. Тафсилот дар гузориши ҳамкорам Шаҳлои Гулхоҷа. Рӯзи 7 июл дар натиҷаи як амалиёти нерӯҳои таъиноти хоси Афғонистон толибон ба ақиб партофта шуданд. Рӯзҳои ахир силоҳбадастони ошӯбгари ин гурӯҳ шаҳри Қундузро дар муҳосира қарор дода буданд. Хабаргузории Рейтерс навори дастрас намудаи бархурди мусаллаҳона дар канори шаҳри Қундузро нашр намуд. Дар ҷое ки мо амалиёт мерیم, аз тарафи шаб ё рӯз ки мо мерем, душмана бисёр як зарби маҳкам мезанем. Дигар душман тавоноӣ надорад, ки дар муқобили мо истод шавад, ба ҷуз аз инки фарор мекунад, мурдаҳояш дар рӯи сарак мемонад. Бо оғози беруншавии нерӯҳои паймони НАТО аз Афғонистон, ки то 11 сентябр ба анҷом мерасад, Толибон ҳамлаҳо дар саросари Афғонистонро афзоиш дода, манотиқи зиёдеро ба вижа дар шимоли ин кишвар таҳти тасарруф дароварданд. Мақомдорони афғон мегӯянд, нерӯҳои тозанафас ба шимол фиристода шуданд, то толибонро аз ноҳияҳо ва деҳоти ишғол намудаашон ихроҷ кунанд. Тамоми қитъоти хос, нерӯҳои вижа ки дар Афғонистон аст, феълан аксарияташ, раҳбарияташ дар Қундуз мустақар аст, аз инҷо раҳбарӣ мешавад. Ҳеҷ навъ мушкиле нест, сарф ҷуз аз хаста будан ва касалӣ будани баъзе сарбозои мо. Мо як дама гирифтем, ҳеҷ навъ мушкил надорем. Аксарият ولسوالی‌ها пас мо план дорем, план амалиётии дурбурда дорем, пешрӯӣ дорем ки тасфия ва талошӣ гирифтани ولسوالی‌ها, тамоми қариҷот пас ба ҳисоб пуст‌های خود қариб фаъол мекунем. Дирӯз ҳамчунон мансабдорони афғон иброз доштанд, ки нерӯҳои ҳукумати Афғонистон ҳамлаи толибон ба маркази маъмурии вилояти шимолу ғарбии Бодғисро хунсо карданд. Ин хабар ҳанӯз аз тарафи манбаъҳои мустақил тасдиқ нашудааст. 7 июл толибон ба шаҳри Қалъаи Нав, маркази маъмурии вилояти Бодғис, ҳамла намуда, қароргоҳи пулис ва раёсати амниятро ишғол намуданд. Волии Бодғис Ҳисомиддин Шамс гуфт, толибон бо хисороти калон ва ақибнишинӣ аз шаҳр водор шуданд. Вазирони корҳои хориҷии 5 кишвари Осиёи Миёна ва Афғонистон дар як нишасти маҷозӣ ё онлайн аз афзоиши хушунатҳо дар Афғонистон нигаронӣ карданд. Мулоқот рӯзи 7 июл бо ибтикори Вазорати корҳои хориҷии Афғонистон ва Маркази минтақавии Созмони Милал дар мавриди дипломатияи боздоранда барои Осиёи Марказӣ баргузор шуд. Афғонистон бо 3 кишвари Осиёи Миёна, Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Туркманистон, садҳо километр марз дорад. Ҳузури ҷангҷӯёни ин кишварҳо дар сафҳои гурӯҳҳои тундрав дар Афғонистон ҳамеша мояи нигаронии мақомоти ин кишварҳо будааст. Русия, ҳампаймони ин кишварҳо, эълон кард, ки аз муттаҳидони худ дар баробари ҳар гуна таҳдидҳо аз ҷониби Афғонистон ҳимоят мекунад. Вазорати тандурустии Тоҷикистон эълон кард, ки то 8 июл дар кишвар 19 ҳазор нафар вояи дуввуми ваксина бар зидди коронавирусро гирифтанд. Ин ниҳод аз сокинон даъват намуд, ки онҳое ки то ҳол ваксин нагирифтанд, барои моякӯбӣ ба наздиктарин муассисаи тиббӣ муроҷиат кунанд. Охири ҳафтаи гузашта Ситоди ҷумҳуриявии мубориза алайҳи коронавирус дар Тоҷикистон ваксинагирии афроди аз 18 сола болоро ҳатмӣ кард. Тавре мушоҳидаҳои ҳамкорони мо аз телевизиони Настоящее время нишон медиҳад, талабгорони гирифтани эм дар пойтахт ҳамарӯза меафзояд. То 6 июл дар Тоҷикистон 316 ҳазор нафар ваксин гирифтаанд. Ин баробар ба 6% аҳолӣ аз 18 сола боло аст. Дар ҳамин ҳол феълан дар кишвар камбуди ваксина мушоҳида намешавад. Беш аз 1 миллион дозаи ду навъи ваксина, Астразенека ва Коронавак, то ҳол ба таври ройгон ба Тоҷикистон оварда шудааст. Сокинони Тоҷикистон барои гирифтани ваксинаи зидди коронавирус чандон шитоб надоштанд. Масалан, оилаи ман ваксина гирифт. Дар бораи дигарон чизе гуфта наметавонам, бигзор худашон тасмим бигиранд. Заставлять, не заставлять, это они пусть сами уже принимают решение. Знаете что? Медонед чӣ? Ҳар кас ҳуқуқ дорад, ки розӣ бошад ё набошад. Ман зид ҳастам. Обязательно. Ҳатман ман фикр мекунам, ин бояд ҳатмӣ бошад. Зеро бубинед, дар Русия вазъ чӣ гуна аст. Агар чанд рӯз пеш дармонгоҳҳои шаҳр камодам буданд, ҳоло барои гирифтани ваксина сокинон дар ин ҷо навбат меистанд. Обиҷон Саидзода ҳам тасмим гирифт зидди коронавирус эм кунад. Акун вазъияти дунёро бибинед. Имрӯз вобаста ба коронавирус вазъияти тиббӣ бисёр мураккаб аст дар дунё. Низоми кор дар дармонгоҳҳо ҳоло сахттар шудааст. Дар шаҳр ҳамчунин гурӯҳҳои сайёр кор мекунанд. 6 бригада дар ҳудуди марказ ва 7 бригада дигар бригадаи сайёрӣ ташкил кардаем, ки ҳамарӯза онҳо дар минтақаҳо, чӣ хеле мо дар болои қайд кардем, дар ташкилотҳо, корхонаҳо мардумро, аҳолиро ба ҳамин ваксина фаро мегиранд. Ба иттилои Вазорати тандурустӣ, қарор дар бораи эмгузаронии ҳатмии сокинони болотар аз синни 18 бо таваҷҷӯҳ ба вазъият дар кишварҳои дигар гирифта шудааст. Мақомот мегӯянд, иҷборӣ шудани ин маърака на ба хотири тарсонидани мардум, балки бо ҳадафи ҷалби таваҷҷӯҳи сокинони кишвар ба зарурати эмгузаронӣ роҳандозӣ шудааст. Вале ҳуқуқшиносон назари дигар доранд. Ба назари онҳо, ситоди зидди коронавирус наметавонад сокинонро барои гирифтани ваксина маҷбур кунад. Ягон хел бигем, ки санксия мегӯянд, ягон хел муҷозот Дар қарор нишон дода шудагӣ нест ва муҷозот ҳам муайян карда наметавонанд. Бо мегӯм, ки ҳаёти шахсии инсон ин ҳаёти шахсии ман аст, ҳаёти шахсии вай аст, ҳаёти шахсии шумо аст. Ин каса ин чиза ҳеҷ кас ихтиёрдорӣ карданда ҳуқуқ надорад. Ман намехоҳам, ман шубҳа дорам, намекунам. Ҳамчунин дар Тоҷикистон бастани ниқоб ва фосилаи иҷтимоӣ дубора ҳатмӣ шудааст. Ин қоидаҳо моҳи январ, вақте раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон эълон кард, ки кишвар бар коронавирус пирӯз шуд, бекор гардид. Ҳамин тавр, акнун ҳамаи онҳое, ки вориди Тоҷикистон мешаванд, бояд ташхис аз коронавирусро супоранд ва новобаста аз натиҷаи он бояд ба муддати 10 рӯз аз дигарон фосила бигиранд. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Дар идомаи мавзӯи коронавирус, пажӯҳишгарони тиб дар Тоҷикистон мегӯянд, пандемияи COVID-19 ба саломатии бисёре аз қишрҳои аҳолӣ, хосатан занони ҳомила ва тифлони навзод осеб расонд. Бинобар омори расмӣ, дар 9 моҳи соли 2020 дар Тоҷикистон 1607 нафар тифли навзод вафот карданд, ки дар қиёс ба соли пешин 100 нафар бештар будааст. Сабаб, ба гуфтаи пажӯҳишгарон, пандемия аст, ки монеи ташхису табобати занони ҳомиладор мешавад. Нигораи Фазлиддин гузориш медиҳад. Ин зан дар чаҳорумин моҳи ҳомиладорӣ тифлашро аз даст додааст. Мегӯяд, дар шароити пандемияи коронавирус шиддати равонӣ ё стресс, тарсу ҳарос ва зиёд банд будани табибон боис шуд, ки баъзе муоинаҳои ҳатмиро нагузарад. Якум маротиба рафтам, то ба беморхонара расидана дидам, ки беморҳо бисёранд. Духтуро бисёр бемориро қабул мекарданд. Худро безеб ҳис карда, тарсида ба хона омадам. Шабнам сабаби дақиқи марги тифлашро намедонад ва онро ба тарси зиёд вобаста медонад. Баъзе табибон мегӯянд, коронавирус аз зани ҳомила ба тифли батнаш намегузарад, вале дар давраи пандемия таҷриба нишон дод, ки омилҳои дигаре ҳастанд, ки кӯдакон қабл аз таваллуд осеб мебинанд. Кормандои соҳаи тибби Ҷумҳурии Тоҷикистон, чун акун соҳаи репродуктива кор мекардагиҳо, ин акушеркаҳо, ин духтурон, момадоё, акушер-гинеколого, ҳамашон барои кор дар байни аҳолӣ дар давраи пандемия равона шуда буданд. Барои ҳамин мутахассисон натонистанд, ки фикри манба дар сари вақт кӯмаки лозимӣ расонанд. Соли гузашта дар Тоҷикистон беш аз 230 зани ҳомила ба COVID-19 олуда шуданд. Ба қавли табибон, занҳои ҳомила ба гурӯҳи хавф дохил мешаванд ва бояд бештар мутаваҷҷеҳи худу тифлашон бошанд. Табибон тавсия медиҳанд, ки занҳои ҳомила бо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ бояд сари вақт аз муоинаҳои ҳатмии давраи ҳомиладорӣ гузаранд. Равоншинос Гулчеҳра Тухсанова бар ин назар аст, ки дар шароити пандемияи коронавирус афсурдагии занҳои ҳомила аз тарси гирифтор шудан ба ин беморӣ бештар шудааст. Тарси фавтидан ё ки тарсе, ки кӯдака аз даст метиҳану таваллуд карда наметавонанд, ин хел занҳоро ба ҳамин ҳолат гирифтор мекунад. Ин равоншинос маслиҳат медиҳад, ки занҳо дар давраи обистан ё дуҷонӣ бештар ором бошанд, аз чизе натарсанд ва агар зеҳнашонро чашмдори ҳодисаи баде кунанд, баръакс ба саломатии худу тифлашон зарар хоҳанд расонид. Бинандагони арҷманд, вақти барномаи Ахбори Озодӣ инҷо ба поён мерасад. Ташаккур аз шумо, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. Хабару гузоришҳои дигар дар сомонаи радиои Озодӣ cw.ozodi.org ва саҳифаи Озодӣ видео дар YouTube гузошта шуданд. То мулоқот дар нашрҳои баъдӣ, худоҳофиз.